салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тавоиф. Видеоролики имрӯзаи мо дӯстон дар бораи ҳайвонҳое меравад ки онҳо ду кала доранд. Марҳамат дӯстон, ҳамин ролик ба касе ки интереснай тамошо мекунем. Ва пеш аз видеоролик гузар кардан аз шумо хоҳиш менамоям ки дар канали мо ҳатман подписатсия кардан зангвачаро пахш намоед. ин тавр шумо аз видеоролики ояндаи мо бохабар хоҳед шуд. Тайёре дӯстон? Рафтем. пеш аз видеороликро сар кардан дӯстон ба шумо як каналро тавсия додани ҳастам ки дар ин канал фақат чизҳои фурӯшӣ монда мешавад ва имрӯз дар ин канал вагони замбур ва якто саги алабай аст барои фурӯхтан. Марҳамат дӯстон, касе ки дар ҳамаи темаҳои интереснай бадрояд тамошо кунад. Ссилкаш ҳам дар описания ва ҳам дар комментария закрепит кардаги. Бадроям бародаро тамошо кунед ва айну мо як салом расонед. шумо бародарон фикр мекунед ки фақат ҳайвонҳои дукала дар киноҳо дида мешавад. Не дӯстон, ин дар зиндагии ҳаққонӣ ҳам ҳаст ва ин ба ҷодугарӣ ягон дахл надорад. ин намуд ҳайвонҳо дар ҷаҳони мо хело ҳам зиёд ҳастанд. ин намуд ҳайвонҳоро табибон ҳайвонҳои дугоникӣ меномиданд. ин намуд дугоникҳо на танҳо фақат сагҳо мешаванд, балки дигар ҳайвонҳо ҳам шуда метавонанд, аз қабили мор, каждум, келас, гусала ва бузғола. ва инчунин одамоне ҳаст ки ду кала дошта бошанд ва бо ҳамдигар пайваст бошанд ки онҳо аз якдигар ҷудо шуда натавонанд. аз сабаби он ки одамон ин гуна мешаванд, вақте ки онҳо дар батни модари худашон ҳастанд, тухмҳуҷайраҳои онҳо бояд ки аз якдигар ҷудо шаванд. аммо вақте ки онҳо аз якдигар ҷудо намешаванд ва дар натиҷа ҳамин гуна тифлҳо ба дунё меояд. Отец! боз як намуд беморие аст ки номи ин бемории дипрозоб аст. ин беморӣ хело ҳам аҷоиб аст. дар ҳайвон як кала аст, аммо ду рӯй. ин гуна ҳайвонҳо хело ҳам аҷоиб ва тарснок мешаванд. ва сабаби ин гуна шудани ҳайвонҳо ин сафедаи SHH аст. агар ин намуд сафедаҳо дар бадани ҳайвон хело ҳам зиёд бошанд, ҳайвон метавонад ки як кала ва ду рӯй дошта бошад. ва бардор дар бораи ин маълумотҳоро баҳс мекунем ва биёед худи видеоро тамошо мекунем. аввалан аз мор сар мекунем дӯстон. чӣ хеле ки дида истодед, ин мори ҳаққонӣ аст, на аз афсонаҳо. чӣ хеле ки мо медонем дӯстон, морҳои дигареро намебахшанд ки ба территорияи онҳо меоянд ва ҳамин тавр онҳо якдигарашонро душман медонанд. новобаста аз оне ки онҳо дар як тана ҳамагӣ ду кала ҳастанд ва боз болои ин онҳо якдигарашонро ба худ душман медонанд ва вақташро ёбад ба ӯ ҳамла мекунад. вақте ки онҳо ягон намуд сайдро мебинанд, як кала ба дигар тараф ва дигар калааш бошад ба дигар тараф ҳаракат мекунад. ва чӣ хеле ки мо медонем, ин гуна шикор кардан барои онҳо хело ҳам душвор аст ва дар натиҷа ин калаҳо мехоҳанд ки якдигарро бигазанд. ва натиҷааш фаҳмоед дӯстон ки вақте ки онҳо якдигарашонро мегазанд, онҳо ҳарду мемиранд. вақте ки ба ин морҳо хӯрок медиҳанд, дар байни калаи онҳо ягон коғаз ё ин ки варақро мемонанд, барои он ки онҳо дар вақти хӯрокхӯрӣ якдигарашонро набинанд. барои он ки онҳо агар якдигарашонро бинанд, дар байни онҳо боз ҷанг мешавад. ин намуди ҳайвонҳо агар дар ҷангал бошанд, умри онҳо хело ҳам кӯтоҳ аст, барои он ки яке аз калаҳо мехоҳад ба дигар тараф ҳаракат кунад ва дигараш бошад мехоҳад ба дигар тараф. ва аз ҳамин сабаб ин намуд морҳоро метавонад ҳатто ҷондорҳои хурд шикор кунад ва онҳо умри дароз набинанд. келас, ин келаси дукала. на танҳо бародаро ин келас ду кала дорад, балки ӯ ду тана дорад. чӣ хеле ки дида истодаем дӯстон, ин намуд ҳайвон ба яке аз ҷондорҳое ки дар киноҳои ужас аст ба он монанд аст. ин ҳам бародаро мисли мор аст. онҳо бо якдигарашон соз намегӯянд. вақте ки дар пеши онҳо ягон сайдро мегузоранд, онҳо ба сайд ҳамла намекунанд. онҳо аввал ба худашон ҳамла мекунанд ва бо худ меҷанганд. бародаро бинед ки ин чӣ қадар зебо аст. аммо дар ин ҳолат онҳо бо ҳамдигар ҷанг накарда истоданд, барои он ки дар пеши онҳо хӯрока ба қадри кофӣ зиёд аст. бародарон, агар ин видеоролик ба шумо писанд омада бошад, лайкро зер кунед. қисми дашт ба наздикӣ мебарад. қисми дешт бародаро хело ҳам ҷолиб аст.
ва бо ҳамин видеоҳое ки имрӯз ба анҷом расид дӯстон, бовар дорам ки видеоҳои ба шумо писанд омад. Ба кам ҳатман подписатсия карда зангочаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. Хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.